дар назди бино дӯстони азиз ҷойҳои таваққуфи мошин бениҳоят зиёд мебошад. ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯза мо дар 84-ум микрорайон ҷойгир мебошад. Аз ин тараф мости автовокзал Маяковский ва аз ин тараф мости 103. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем. Дар ин ҷо ҷойҳои таваққуфи мошин зиёд мебошад. Садиқ, боғчаи кӯдакона ва худи бинои истиқоматӣ ворид мешавем. Подъезди бино дӯстони азиз. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. дар ин ҷо даромадгоҳи хона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона дӯстони азиз, ин гардироб ва ин бошад охири он, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. се хонага кардагианд бо масоҳати 107 метри квадратӣ дар 8-ум ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад дӯстони азиз. Ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммоми дохилӣ. дар хона 4 системаи вентилятсия ҳаст дӯстони азиз. Инчунин дар ин ҳуҷраам кардагианд. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин мебошад. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест. Якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад дӯстони азиз. Ва чӣ хеле ки мебинед, дар хона дута ҳоҷатхонаву ҳаммом аст. Отопление гузарондагӣ, ҳама батареё часпондагӣ. Ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ хона бо таъмири зебову замонавӣ таъмин мебошад. ва дар ин ҷо ошхона дӯстони гиромӣ. ва дар бари ошхона дари гардироб. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, бозорҳо ва ғайра. Минтақаи бениҳоят хуб мебошад. ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад ки балкон ҳам дорад дӯстони азиз. Марҳамат. нархи хона 1 миллион сомонӣ боз савдо мешавад. Барои харидорҳои аниқ рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 дар WhatsApp Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.